Имрӯз 24 числа, ҳамагӣ 6 рӯз пас финали бозии дута BMW X7 ё хона дар центри Душанбе, панҷтаи дига BMW FC, анами GC бепул шумода подарка. Бу фората BMW X7 2022 бигӣ, фората хона дар центри Душанбе бигӣ. Ту метавонӣ ба 55 сомон соҳиби хона дар центри Душанбе бишай. Ано 55 сомон ки ту неми ҳар рӯз расход мекунӣ, як бор калата кор фармон, ту соҳиби анами мошин мешавӣ. Зиндагӣ дода риск. Ин майдон майдоне ҳаст, ки риск мекунӣ, просто так як чи намешавад. Ин майдон майдони далерия ба худо додагон сарбасар наша, ки меган ура худованд додай. Эй, сафта бубри, дар қишлоқтон чӣ меган? Мардак барӣ, легенда меган, додарҷони легенда. Кадом нафаре ки ҳозир медура, билет мегира, номи билетша Меҳровар ба пеш бимона, хонара зад, болои хонаи 50 000 сомони дига подарка. Ҳаматон медонед, ки ман ҳар рӯз видео мезанам. Ба дили пур бидро, билета бигир. Бао 55 сомон ман ҳеҷ вақт обрӯма намерезонам дар ягон ҷо. Нафарое ки меган бозӣ дурӯғай, ма барои шумо видео карда 200 000 сомон дондагим ку. Биё, як ҷуръат да туғрӣ ку. Акаҷон, ба худо ҳечи надоштай ку. И рискай. Кадом нафаред, ки ҳозир медроӣ, 1200 сомон да билет мегирӣ, ҷош да як телефон подарка мешавад. Бо нам қаблето дар дури барабан бозӣ мекунам. Дамат шаби ид хонаи ма биёен, мошинотона қабул кунем. Дӯстони ширин, иди нав муборак боша ҳамада. Имрӯз 24 числа, ҳамагӣ 6 рӯз пас финали бозии дута BMW X7 ё хона дар центри Душанбе, панҷтаи дига BMW FC, анами GC бепул шумода подарка мешавад. Нархи билет 55 сомон. Ҳамагӣ 6 рӯз пас ту метавонӣ соҳиби BMW X7 бошай, ту метавонӣ соҳиби BMW GC ба як комментария бошай, ту метавонӣ ба 55 сомон соҳиби хона дар центри Душанбе бошай. Калата фақат кор фармо. Ровно 6 рӯз пас финали бозӣ дута BMW X7 ё хона дар центри Душанбе. Бу фората BMW X7 2022 бигӣ, фората хона дар центри Душанбе бигӣ. Анаки худат хулоса таброр, кадомиша қабул мекунӣ? Нигоҳ: +992 972 18 14 14, +992 972 18 14 14. Ин он ватсапи ҳастае, ки тара соҳиби BMW X7 мекунам. Брат, кайф кардести? Ҳам хай дур биши, додар биши, кайф ки тамошо када ҳавас хӯрди. Яне ки чӣ хелай кайф кардӣ? Ано 55 сомон ки ту нами ҳар рӯз расход мекунӣ, як бор калата кор фармон, ту соҳиби анами мошин мешавӣ. Ҳам хастай, ҳар рӯз меои, тамошо мекунӣ, кайф мекунӣ. Ту нахуд дар як рӯз 55 сомон натонӣ ёфта. Ба 55 сомон ту бой бити, камбағал мешай, бибари, соҳиби мошин мешай. Плюс кадома? Плюс инам беҳудагардӣ. Намҷа ҳар рӯз меои, мешинӣ, тамошо мекунӣ. Ва я ё як бор дар ҳаёт, дар зиндагӣ риск кунӣ. Чанд солаӣ? Як бор дар ҳаёт, дар 16-солагӣ соҳиби мошин бишай, медонӣ зиндагӣ чӣ хеле мешавад? Дальше чӣ хел риско мекунӣ, дальше чӣ коро мекунӣ, соҳиби чӣ чизо мешавад, фаҳмидӣ? Ай беҳудагардӣ фоида нест. Ё пушти телефон тамошо кардан, ё авҷ омада истодан, тамошо кардан ягон фоида нест. Наим қарӯз омада тамошо кардеси, ягон чи, ягон кас ягон чи дод, соҳиби ягон чи дӣ? Не, охи, як бор риск дар зиндагит калата кор фармон. Бачаи капа калони ту ба 55 сомон дар зиндагит ай риск кардан битарсӣ, ту фикр накӣ, ки ту пага соҳиби ягон чи шида метонӣ. Зиндагӣ дода риск ай. Риск мекунӣ, инам хеле соҳиби ягон чӣ мешавад. Риск накардӣ, ҳеҷ чӣ намешавад. Ба 55 сомон ту ҳеҷ вақт ко камбағал намешавад. Ҳар рӯз наимҷа мебирои, ҳамон 55 сомона беҳуда расход мекунӣ. Уна камбағал нашидӣ, ки унам расходи беҳуда кардӣ. Не ки як бор риск, фаҳмидӣ? Калата кор фармон. Барои анамқа ҳамагӣ 6 рӯзи дига вақт монд. Ровно 6 рӯз пас финали бозӣ анами X7 мешавад. Ровно 6 рӯз пас ту соҳиби анам орзуҳот мешавӣ. Ровно 6 рӯз пас соҳиби, медонӣ, ба соҳиби обрӯ мешавӣ. Ровно 6 рӯз пас дар қишлоқтон акаҷонат меган. Эй, X7 бубри, дар қишлоқтон чӣ меган? Мардак барӣ, легендат меган, додарҷони легенда. Барои анамқа, брато, газават кун. Нигоҳ, намҷа рақамҳое ки мебинед, ҳам ватсап, Душанбе-Сити, Алиф, Мегафон, любой чӣ дора. Не ки ку 55 сомон метавонид обрӯи тра чӣ ҷо мебара? 55 сомон қайта чӣ чизо, соҳиби чӣ чизо шида метунӣ? 55 сомон имрӯз арзиши обрӯ ракадистаи дар зиндагӣ. Фаҳмидастӣ? Дар зиндагӣ обрӯ доштан хуба ё беобрӯ? Мақсад, дар зиндагӣ обрӯ доштан хуба ё акаҷон гуфтан? Конечно, ай бача, медрои, обрӯ қатӣ, любой ҷо меган: «Акаҷон, ай боло гузар, ин меҳмони оли қадри мо», ай меган. Фаҳмидӣ? Барои анам газават ки нигоҳ ки, брат, успеть ки, илтимос, билет бигӣ фақат, илтимос, занг наза да Ватсап, дануму ҷонум занг наза. Даро ҳами чекта парто, номта бинавис, сабр ки, муддати 4 соат, 5 соат да билетат мера. Э, мардум, шумо Ватсапа действительно кафондаген. Мо, ба худо қасам, ай 2500 кам намекунем, успеть намекунем. Мақсад, ба худо қасам, ай 2500 успеть намекунем поён карданда. Камтарак сабр кунед, ҳамин сабр кунед, билетон мера. Медон, нигоҳ кунед, шорина, ман ҳар рӯз видео мекунам, шумо ҳар рӯз мара мебинед, ҳар рӯз медонед, ки ман да ҳамин дурунум. Ҳаматон медонед, ки ман ҳар рӯз видео мезанам. Ба дили пур бидро, билета бигир. Фаҳмидӣ, брат? Ҳисоби мошенникӣ мегӣ, и хеле ки ман обрӯ дорам, ба о 55 сомон ман ҳеҷ вақт обрӯ ман намерезонам дар ягон ҷо. Ира калата кор фармон, ки ман дар ҳаёт намехоҳам як кас бигӯям, ки на мошенникаи дурӯғ мегӯям. Ман, шукронаи Аллоҳ, чизи додам, чизи ваъда кардам, во время додам. Любой кас метавонӣ бирай хонаҳошон проверка кунӣ, любой кас. Баъдан нигоҳ кун, нафарое ки мегӯям бозӣ дурӯғай, нафарое ки мегӯям бозӣ мошенникиай, нафарое ки мегӯям бозиро ҷуроҳошда туғрӣ мекунанд, ма барои шумо видео карда 200 000 сомон дондагим ку, биё як ҷуръат да туғрӣ ку, ку ҳамин бозӣ махинатса дора. Ай пишти телефон вағ ҷаға мекунию, не ки ай пеш меои: «Акаҷон, ба худо, ҳичи надоштай ку». Медонӣ барои ки? Барои ки ту дар зиндагит фақат гап задагӣ. Наим таҳта пурсан, ғайри гап ягон кор накардаӣ, брат. Барои қа ай гапи бисёр як хара бор меган. Медонӣ барои чӣ? Барое ки зиндагӣ худаш рискай. Оё мо пага ҳастем, оё нестем? Барои ҳамқа зиндагӣ рискай. Тонистӣ, мекунӣ, натонистӣ, ҳиччи намекунӣ, ай пишти телефон гап мезанӣ. Фаҳмидӣ? И рискай. Мо пага ҳастем, нестем, номаълум ай, брат. Барои ҳамқа бика, ҳар рӯзе ки ҳастӣ, бидон, ки ҳамин рӯзе ки та ҳастӣ, ҳамин рӯз шанси тай. Пага оё ту нестӣ, шанси ту нест. Барои ҳамқа шанса истифода бар. Фаҳмидӣ? Ба худододагон сарбасар наша, ки мегӯянд, ура худованд додай. Анами майдон, анаму майдоне ҳаста, ки ту метавонӣ соҳиби як чӣ бишай. Ба тара бигӯянд, ки ба худо дода, ба тара бигӯянд, ки ба хуршеда дидӣ, на худододагон ай мегӯянд, ки ба ин сарбасар. Ин майдон майдони далерия, ин майдон майдони шерия, ин майдон майдоне ҳаста, ки риск мекунӣ, просто так як чи намешавӣ. Нигоҳ ки мара, брат, ту ба як комментария соҳиби БМВ GC мешавӣ, ба як комментария соҳиби М5 мешавӣ. Э бача, бира нархи амира ту як бор тамошо кун. Одамо орзу мекунанд, ки ира дар шоҳҷоизаҳошон бимонанд. Не ки ман барои мардуми тоҷик, барои анами братом, анами БМВ GC-ра 6 рӯз пас ман як тайтида бепул подарка мекунам, бепул. Кадом нафарид, ки ҳозир медроӣ, 1200 сомон да билет мегирӣ, ҷош да як телефон подаркат мешаванд. Бо анам қаблетҳо дар дури барабан бозӣ мекунанд. Ҳозир ҷиян таравон, ки биё телефона қабул кунад, ба рӯзи сиюм числа худат биё икс ҳафта қабул кун. Кадом нафаре, ки ҳозир медроя, билет мегирад, номи билетша Меҳровар ба пеш бимона, хонара зад, болои хонаи 50 000 сомони дига подаркай. Акция то рӯзи сиюм числай. Успеть ки, фақат билет бигӣ, ки 50 000 сомон болои хона подарка, ба шарти номи билетат дастгирии Меҳровар бошад. Ана ира ба як тирди нишон меган. Е ҳамдами дерин, е хайр набошад. Дӯстони ширин, иди нав муборак боша ҳамада. Рӯзи ид ҳама агар шоколаду қанд бита, мо дар рӯзи ид мардум да фақат мошин подарка мекунем. Шави ид финали бозия. Марҳамат, ҳама шави ид хонаи ма биёен, мошинотона қабул кунед. Мо шумо да мошин подарка мондем, шоколаду жвачка не. Аллоҳ нигаҳбон.